дар корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хуҷанд обуканал бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи коммуналӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Хайрулло Бубоев, директори генералии корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хуҷанд обуканал, тамоми кормандони соҳаи обрасониро бо идашон табрику таҳният гуфта, аз ҷумла афзуд ки беҳдошт, ободонӣ, гулу гулзор, кабудизоркунии шаҳр ва болидароҳии ҳар як сокинони он аз кори пурсамари мову шумо вобастагии калон дорад. Инчунин ҳамагон хуб медонанд ки об яке аз боигариҳои беназири сайёҳӣ ба ҳисоб рафта. Он ба ташаккули ҳаёти солим ва зиндагии комилу арзандаи сокинон мусоидат менамояд. Дар ҷое ки об ҳаст, аз он ҷо зиндагӣ ба файзу баракат мебошад. Зикр шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Осиёи марказӣ аз рӯи захираҳои об дар ҷойи аввал меистад. Дар ҷумҳурии 947 дарё ҷорист. Қариб 6% масоҳати кишоварзиро пиряхҳо ташкил доданд. Ҳамчунин 1300 кӯл мавҷуд аст ва Тоҷикистон чун яке аз давлатҳои ташаббускори ҷаҳон глобалии об мебошад. Маҳз бо ташаббуси кӯшишҳои бевоситаи президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон чун дарёи обҳои зулол шинохта шудааст. Сарвари давлат ҳамчун ташаббускори таъсиси захираҳои байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мебошад. Сарвари давлати тоҷикон Эмомалӣ Раҳмон бешубҳа пешоҳанги ҳаллу фасли масоили об, проблемаҳои экологии сайёра мебошанд. Ҳанӯз соли 2003 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон иброз дошта буданд ки ҳамагон бояд бидонем ки қимати об аз нафту газ ва дигар захираҳои сӯзишворӣ ва манбаъҳои нерӯбахш барои устувории ояндаи кишварҳои минтақа камтар нест. Оре, об ва ҳаёт ё обу ободонӣ гуфтаанд. Оянда низ одамон дар рӯи замин ба шарофати ин неъмати худодод ҳаётро идома медиҳанд. Худи одамизод низ офарандаи оби пок аст ва ними ҷисми моро об ташкил намудааст. Сипас Олимҷон Қобилов, раиси кумитаи иттифоқи касабаи корманди соҳаи саноати хоҷагию манзилӣ куллии кормандони корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хуҷанд обуканалро бо иди касбиашон таҳният гуфт. Дар анҷоми чорабинӣ ба як қатор фаъолони соҳа сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд.